идома. қисми 14. сайёраи панҷум бисёр аҷоиб буд. аз дигар сайёраҳо хурдтар. он ҷо фақат фонусу фонусгар меғунҷиданд. шаҳзодаи хурдакак ҳеҷ фаҳмида наметавонист ба сайёраи кӯчаки ноаён ки на манзилгоҳе дораду на сокине фонусу фонусгар чӣ лозим бошад. вале фикр кард, шояд ин одам ҳам содалавҳ аст, вале на ба он дараҷа ки султону шӯҳратпарасту корчалони бадмаст содалавҳанд. кори ӯ ба ҳар ҳол маъние дорад. ҳар гоҳ фонусашро фурӯзон кунад, гӯё боз як ситорае ё гуле тавлид меёбад. фонусашро хомӯш кунад, гӯё ситорае ё гуле ба хоб мераванд. шуғли хуб, ин ҳақиқатан фоиданок аст, зеро ки зебост. вай ба ин сайёра наздик шуда боадабона ба фонусгар таъзим кард. рӯз ба хайр, гуфт вай. чаро ту ҳозир фонусатро хомӯш кардӣ? қавлу қарор ин аст, ҷавоб дод фонусгар. рӯз ба хайр. ин чӣ қавлу қарорест? фонусро хомӯш кардан? шаб ба хайр. вай боз фонусро фурӯзон кард. чаро аз нав онро даргирондӣ? қавлу қарор ин аст, такрор кард фонусгар. ҳеҷ чизро намефаҳмам, иқрор шуд шаҳзодаи хурдакак. чизи нофаҳмое ин ҷо нест. қавлу қарор аст. рӯз ба хайр. ӯ фонусро хомӯш кард. баъд бо рӯймоли сурхи катак арақи ҷабинашро пок карда гуфт, касби ман бисёр душвор аст. як вақтҳо маъние дошт. ман пагоҳиҳо фонусро хомӯш мекардаму бегоҳиҳо меафрӯхтам. боз як рӯз доштам ки дам гирам ва як шаб доштам ки аз хоб сер шавам. баъд қавлу қарор тағйир ёфт? тағйир наёфтааст, гуфт фонусгар. сайёраи ман сол аз сол тезтар давр мезанад, вале қавлу қарор тағйир намеёбад. акнун чӣ хел мешавад? пурсид шаҳзодаи хурдакак. ҳеҷ, сайёра дар як дақиқа як маротиба пурра давр мезанад. ман ягон сония нафас рост карда наметавонам. ҳар дақиқа фонусро хомӯш мекунам ва аз нав дар мегиронам. чӣ хел ғалатӣ? яъне рӯзи ту ҳамагӣ як дақиқа давом меёбад? ин ҷо ягон аҷобате нест, эътироз кард фонусгар. як моҳ шуд ки ману ту гап мезанем. як моҳи пурра? ҳа охир 30 дақиқа, 30 рӯз. шаб ба хайр. ӯ боз фонусро фурӯзон кард. шаҳзодаи хурдакак ба фонусгар нигарист. одаме ки ба қавли худ аз таҳи дил устувор буд, ба вай маъқул буд. ба ёди шаҳзодаи хурдакак расид ки як вақтҳо барои ин ки ғуруби офтобро боз як бор тамошо кунад, курсияшро аз ҷое ба ҷое мекӯчонд. акнун хост ки дӯсташ ёрӣ расонад. гӯш кун, гуфт ӯ ба фонусгар. ман ҳилаеро медонам. ту кадом вақте ки хоҳӣ метавонӣ дам бигирӣ. ман ҳамеша дам гирифтан мехоҳам, гуфт фонусгар. охир мумкин аст ки кас қавли устувор дошта вале танбал бошад. сайёраи ту хеле кӯчак аст, давом дод шаҳзодаи хурдакак. онро бо 3 қадам метавон тай кард. бо чунон суръате роҳ гаштан дар кор аст ки ҳамеша дар офтоб монӣ. дам гирифтанӣ шавӣ, ҳамеша роҳ гард. он гоҳ рӯз чӣ қадар ки хоҳӣ ҳамон қадар дароз мешавад. аз ин ба ман он қадар фоидае нест, гуфт фонусгар. ман дар дунё аз ҳама бештар хобро дӯст медорам. набошад аҳволат бад, раҳмхӯрона гуфт шаҳзодаи хурдакак. аҳволам бад, бо ишораи тасдиқ сар ҷунбонд фонусгар. рӯз ба хайр. фонусро хомӯш кард. чӣ одамест? гуфт ба худ шаҳзодаи хурдакак, роҳашро давом дода. одамест ки ӯро султон бинад, шӯҳратпарасту корчалону бадмаст бинад, нафрат мекунад. вале ба фикрам аз байни онҳо танҳо ӯ хандаовар нест. шояд аз он сабаб ки танҳо худро фикр намекунад. шаҳзодаи хурдакак оҳ кашид. бо чунин касе дӯстӣ кардан мумкин аст? боз фикр кард ӯ, вале сайёрааш аз ҳад хурд. он ҷо барои ду кас ҷой нест. вай ба иқрори он ки боз бо як сабаб ин сайёраи хурдакак маъқула шуд ҷуръат намекард. дар давоми 24 соат ин ҷо метавон 1440 маротиба ғурубро тамошо кард. қисми 15. сайёраи шашум дар нисбати пешин 10 баробар калон буд. он ҷо пирамарде зиндагӣ мекард. вай китобҳои ғавс менавишт. инро бинед. сайёҳ омад. шаҳзодаи хурдакакро дида нидо кард ӯ. шаҳзодаи хурдакак рӯи миз нишаст ки каме нафас рост кунад. охир ӯ чӣ қадар ҷаҳонгардӣ кард. ту аз куҷоӣ? суол кард пирамард. ин китоби калон чӣ ном дорад?
пурсид шаҳзодаи хурдакак. шумо ин ҷо чӣ кор мекунед? ман ҷуғрофидон ҳастам, ҷавоб дод пирамард. ҷуғрофидонаш чӣ? ҷуғрофидон олимест ки дар куҷо воқеъ будани баҳру дарёҳо, шаҳрҳо, кӯҳҳо ва биёбонҳоро медонад. хеле аҷиб, гуфт шаҳзодаи хурдакак. ана ин кори ҳаққонӣ? ӯ бо гӯшаи чашм сайёраи марди ҷуғрофидонро аз назар гузаронд ва ягон маротиба ин хел сайёраи бошукӯҳро надида буд. сайёраи шумо хеле зебост, гуфт ӯ. шумо уқёнус доред? инро ман намедонам, ҷавоб дод ҷуғрофидон. О, ноумед шуда мад кашид шаҳзодаи хурдакак. кӯҳҳо чӣ? намедонам, гуфт ҷуғрофидон. шаҳрҳо, дарёҳо, биёбонҳо ҳастанд? инро ҳам намедонам. о, шумо ҷуғрофидон кӯ? оре, гуфт пирамард. ман ҷуғрофидонам, сайёҳ не. ман аз набудани сайёҳон ниҳоят азоб мекашам. охир ҷуғрофидонҳо шаҳру дарёву кӯҳу баҳру уқёнусу биёбонҳоро ҳисоб намекунанд. ҷуғрофидон шахси мӯътабар аст, ба сайёҳат вақт надорад. вай аз утоқи кории худ намебарояд, вале сайёҳонро назди худ қабул карда ҳикояти онҳоро менависад. агар касе аз онҳо ягон чизи аҷиб нақл кунад, ҷуғрофидон пурсуҷӯ карда мефаҳмад ки он шахс бо маънию ҷиддист ё не. ин барои чӣ? охир агар сайёҳ дурӯғ гӯяд, дар китоби ҷуғрофиё ҳама чиз чапаву роста мешавад. агар аз будаш зиёд шароб нӯшад, ин ҳам бадбахтист. чаро? зеро ки дар чашми бадмастон як чиз ду менамояд. дар натиҷа он ҷо ки дар ҳақиқат як кӯҳ ҳаст, ҷуғрофидон ду кӯҳ ишора мекунад. ман як одамро медонистам ки аҷаб сайёҳи бад мебуд, қайд кард шаҳзодаи хурдакак. ин тавр шуданаш аз эҳтимол дур нест. агар сайёҳ одами бовиҷдон бошад, он гоҳ кашфиёти ӯро тафтиш мекунанд. чӣ хел тафтиш? рафта мебинанд? не охир, рафта дидан душвор аст. фақат талаб мекунанд ки сайёҳ далел биёрад. масалан, агар сайёҳ кӯҳи калонеро кашф карда бошад, бояд аз он сангҳои калон биёрад. ҷуғрофидон якбора ба ҳаяҷон омад. охир худи ту ҳам сайёҳӣ, аз ҷои дур омадӣ, ба ман аз сайёраи худат нақл кун. ҷуғрофидон китоби ғафсеро кушода, нуги қаламро тарошед. нақли сайёҳонро аввал бо қалам менависанд ва фақат баъди исботи худро пешниҳод кардани сайёҳ, нақли ӯро бо ранг менависанд. гӯшам ба ту, гуфт ҷуғрофидон. ҷои ман он қадар тамошобобу аҷоиб нест, гуфт шаҳзодаи хурдакак. ҳама чизҳои ман хурд аст. 3 вулқон дорам, 2 вулқони амалкунанда ва яке кайҳо хомӯш шудааст. вале кӣ медонад чӣ ҳодисаҳо рӯй медиҳанд? ҳа, ҳар чӣ шуданаш мумкин, тасдиқ кард ҷуғрофидон. баъд ман гул дорам. гулҳоро мо қайд намекунем, гуфт ҷуғрофидон. чаро? охир гули ман аз ҳама зебост. онҳо бебақоанд. чӣ хел бебақоанд? китобҳои ҷуғрофиё қиматтарин китобҳои ҷаҳонанд, фаҳмонд ҷуғрофидон. онҳо ҳеҷ гоҳ кӯҳна намешаванд. охир агар кӯҳе аз ҷояш ҷунбад, ҳодисаи нодире хоҳад буд, ё ин ки уқёнус хушк гардад, мо чизҳои ҷовидон ва бебадалро таъриф мекунем. вале вулқони хомӯш бедор шуданаш мумкин аст, гапи ӯро бурдид шаҳзодаи хурдакак. бебақо чӣ маъно дорад? вулқон хомӯш аст ё оташфишон барои мо аҳамият надорад, гуфт ҷуғрофидон. фақат як чиз муҳим аст. кӯҳ. кӯҳ тағйир намеёбад. бебақо чӣ маънӣ дорад? пурсид шаҳзодаи хурдакак. охир вай чун савол медод, то ҷавобашро нагирад, ором намешуд. бебақо чизест ки ба зудӣ нест мешавад. гули ман бояд ба зудӣ нест шавад? албатта. нозанини ман бебаҳост, шодии ман бебаҳост, гуфт ба худ шаҳзодаи хурдакак. вай чизе надорад ки худро аз олам муҳофизат кунад. буду шуд 4 хор дорад. ман ҳам ӯро партофтам ва ӯ дар сайёраи ман яккаю танҳо монд. ин бори аввал буд ки ӯ афсуси гули партофтаашро мекард, вале ӯро ҳамон лаҳза ҷасорат пайдо шуд. шумо чӣ маслиҳат медиҳед? ман куҷо равам? пурсид вай аз ҷуғрофидон. сайёраи заминро як бубин, гуфт ҷуғрофидон. вай ба дидан меарзад. шаҳзодаи хурдакак ба роҳ даромад, вале ҳушу ёдаш банди гулаш буд ки партофтааст. қисми 16. инак сайёраи ҳафтум ки вай он ҷо қадам мегузошт, замин буд. замин сайёраи оддӣ нест,
вай 111 султон дорад, аз ҷумла султонҳои зангӣ, 7000 ҷуғрофидон, 900 000 корчалон, 7.5 миллион бадмаст, 311 миллион шӯҳратпараст, ҷамъ қариб 2 миллиард одами калонсол. барои он ки чӣ андоза бузург будани заминро ба шумо фаҳмонам, далеле меорам. то ихтирои қувваи электр дар ҳамаи 6 қитъа лозим меомад ки шумораи зиёди фонусгаронро нигаҳ доранд. 462 511 нафар. агар аз канор истода нигоҳ кунед, ин як тамошои ғалатӣ мебуд. ин миқдор фонусгар гӯё ба усули дақиқу мавзуне ки хоси балет ҳаст, ҳаракат мекарданд. аввал фонусгарони Зеландии ҷадид ва Австралиё ба кор сар мекарданд. онҳо чароғҳои худро афрӯхта ба хобидан мерафтанд. баъд навбати фонусгарони хитоӣ меомад. рақси худро иҷро карда, онҳо низ паси парда пинҳон мешуданд. баъд навбати фонусгарони Русия ва Ҳиндустон мерасид. баъд дар Африко ва Аврупо. баъд дар Амрикои ҷанубӣ. пас дар Амрикои шимолӣ. ва онҳо ҳеҷ гоҳ хато намекарданд. ҳама дар вақташ ба саҳна мебаромаданд. ҳо ин бисёр аҷиб буд. фақат фонусгаре ки бояд фонуси ягонаро дар қутби шимол дар мегиронд ва шарики ӯ дар қутби ҷануб, фақат ҳардуи онҳо зиндагии осону дилхушона доштанд, ба онҳо дар як сол ҳамагӣ 2 маротиба бо ин кор машғул шудан лозим меомад. қисми 17. агар кас бисёр хоҳад ки базлагӯӣ кунад, баъзан нохост 1-2 дурӯғ ҳам мегӯяд. ман аз фонусгарон нақл кардаму каме зидди ҳақиқат баромадам. аз он метарсам касоне ки сайёраи маро намедонанд, онро нодуруст тасаввур мекунанд. одамон дар замин ҷои он қадар бисёрро намегиранд. агар 2 миллиард сокинони он якҷо ҷамъ шаванд ки гӯё митинг баромада бошанд, бе ягон душворӣ дар масофае ҷой мегиранд ки дарозиаш 20 чақрим ва бараш 20 чақрим бошад. тамоми инсониятро китф ба китф дар ҷазирачаи хурди уқёнуси ором метавон ҷой кард. калонсолон албатта ба шумо бовар надоранд. дар тасаввурашон ҷои бисёре ишғол мекунанд. хаёлашон ки баобабҳо бар ин азаматанд. вале шумо ба онҳо маслиҳат диҳед ки дақиқ ҳисоб кунанд. ин маъқулашон мешавад. охир онҳо рақамҳоро дӯст медоранд. худатон барои ҳисобу китоби ин вақт сарф накунед ки кори беҳуда аст. шумо бе ин ҳам ба ман бовар доред. инак шаҳзодаи хурдакак ба замин фуромада ҷони зиндаеро надид ва бисёр дар ҳайрат монд. вай ҳатто аз хаёл гузаронд ки хато карда ба ягон сайёраи дигаре парида омадааст. вале ин дам дар қабати рег як халтачаи моҳтобранг ҷунбид. шаб ба хайр, аз рӯи эҳтиёт гуфт шаҳзодаи хурдакак. шаб ба хайр, ҷавоб дод мор. ман ба кадом сайёра афтодаам? ба замин, гуфт мор. ба африқо. нахот, магар дар замин одамон зиндагӣ намекунанд? ин биёбон аст, дар биёбон касе зиндагӣ намекунад, вале замин калон аст. шаҳзодаи хурдакак рӯи санге нишаста ба осмон нигарист. мехостам бифаҳмам, чаро ситораҳо медурахшанд? хаёломез гуфт вай. шояд барои он ки ҳар касе дер ё зуд ситораи худро боз меёбад. бубин, сайёраи ман дар болои сари мо, вале то он ҷо роҳ чӣ қадар дур аст. сайёраи зебо, гуфт мор. ту дар ин ҷо дар замин чӣ кор мекунӣ? ман бо гули худ қаҳрӣ шудаам, росташро гуфт шаҳзодаи хурдакак. ҳо, гап дар ин ҷо будааст. ҳарду хомӯш монданд. одамон куҷоянд? боз ба гап даромад шаҳзодаи хурдакак. дар биёбон ба ҳар ҳол кас яккаву танҳост. байни мардум ҳам? шаҳзодаи хурдакак бо диққат ба вай нигоҳ кард. ту махлуқи аҷибӣ, гуфт ӯ, баробари як ангушт. вале қудрати ман аз қудрати ангушти султон бештар аст. шаҳзодаи хурдакак табассум кард. магар ту ин қадар тавоноӣ? о ақаллан панҷаат нест, саёҳат карда наметавонӣ? ман туро ҷое бурда метавонам ки ягон киштӣ наметавонад барад, гуфт мор. вай гирди буҷулаки пои шаҳзодаи хурдакак мисли дастпона ҳалқа шуд. ба касе ки расам, ӯро ба замине ки аз он ҷо баромадааст бармегардонам, гуфт вай. вале ту покӣ ва аз ситора пайдо шудаӣ. шаҳзодаи хурдакак ҷавоб надод. ба ту раҳмам меояд, давом дод мор. ту дар ин замини мо ки чун санги хорост заиф ҳастӣ. рӯзе ки
ту аз тарки сайёраат сахт афсӯс хурдӣ, ман ёрӣ медиҳам. ман метавонам. нағз фаҳмидам, гуфт шаҳзодаи хурдакак. вале чаро гапҳои ту ҳамеша муаммодор? ман ҳамаи муаммоҳоро ҳал мекунам, гуфт мор. ҳар ду сукут варзиданд. қисми 18. шаҳзодаи хурдакак биёбонро тай карда дар роҳ касеро вонахӯрд. дар тамоми ин муддат як гуле ба чашмаш афтид. гули майдаяки назарногире ки 3 барг дошт. салом, гуфт шаҳзодаи хурдакак. салом, ҷавоб дод гул. одамон дар куҷоянд? ҳалимона пурсид шаҳзодаи хурдакак. гул боре гузаштани корвонеро дида буд. одамон? ҳа, ба хотирам расид. ба хаёлам онҳо ҳамагӣ 7-8 нафаранд. ман онҳоро чандин сол пеш дида будам, вале дар куҷо бояд ҷустуҷӯ кард маълум нест. онҳоро шамол ҳар су мебарад. одамон реша надоранд ки басо хуб нест. алвидо, гуфт шаҳзодаи хурдакак. алвидо, гуфт гул. қисми 19. шаҳзодаи хурдакак ба кӯҳи баланде баромад. пеш вай ғайри 3 вулқоне ки то зонуяш мерасид, ягон бор кӯҳеро надида буд. вулқони хомӯш барои вай хизмати курсиро адо мекард. ӯ акнун аз хаёл гузаронд. аз кӯҳи баланд ман тамоми сайёра ва ҳамаи одамонро якбора мебинам, вале фақат қуллаҳои чун сӯзан борику тезро дид. рӯз ба хайр, гуфт вай ба ҳар ҳол. рӯз ба хайр. хайр, хайр, хайр. шунида шуд акси садо. шумо кистед? пурсид шаҳзодаи хурдакак. шумо кистед? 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 ҷавоб дод акси садо. биёед дӯст шавем, ман танҳои танҳоям, гуфт вай. танҳо, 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 ҷавоб дод акси садо. чӣ хел сайёраи аҷиб, фикр кард шаҳзодаи хурдакак. тамоман хушк, шӯр ва ҳама ҷояш сӯзон. фаҳми одамон ҳам ба чизе намерасад. онҳо фақат ҳар чӣ гӯӣ такрор мекунанд. ман дар хонаам гул доштам. он гули нозанин боиси шодиву хурсандии ман буд. ҳамеша аввал ба сухан медаромад. қисми 20. шаҳзодаи хурдакак муддати дароз аз болои регҳову шахҳову барфҳо қадам зада охируламр ба роҳ баромад. ҳамаи роҳҳо касро сӯи одамон мебаранд. рӯз ба хайр, гуфт вай. дар рӯбарӯи ӯ боғе буд, пур аз садбарг. рӯз ба хайр, овоз доданд садбаргҳо. шаҳзодаи хурдакак дид ки садбаргҳо ҳама ба гули ӯ монанданд. шумо кистед? гуфт ӯ маҳву мот шуда. мо садбарг ҳастем, ҷавоб доданд онҳо. аҷабо, шаҳзодаи хурдакак ин дам худро чунон бадбахту нотавон ҳис кард. гули нозанини ӯ ба вай гуфта буд ки дар тамоми кайҳон гуле мисли ӯ нест. акнун 5000 ҳамин хел гулро фақат дар як боғ мебинанд. агар гули ман инҳоро медид, чӣ қадар қаҳраш меомад, фикр кард шаҳзодаи хурдакак. вай сахт месурфиду барои он ки хандаовар нанамояд, вонамуд мекард ки ҳозир мемирад. ба ман бошад лозим меомад ки ӯро чун беморе нигоҳубин кунам, набошад дар ҳақиқат мемурд. баъд аз фикр гузаронд. гумон мекардам ки соҳиби гули нестам дар ҷаҳонам, вале вай садбарги оддӣ будааст. ман ҳамагӣ як садбарги оддӣ доштаму 3 вулқони баробари зонуям ки яке аз онҳо шояд як умр хомӯш шуда бошад. ман баъди ин чӣ шоҳзодае ҳастам? вай худро рӯи алаф партофта гирья кард. шунавандаҳои азиз, идомаро дар нашри дигар хоҳед шунид.